салому дуруди бепоёни соли якояки шумо забономӯзони арҷуманд, ҳамагӣ шуморо ба эфир навбатӣ имрӯза хушомадед ва хайрамақдам мегӯем. Имрӯз ҳафтумин эфир ё ҳафтумин дарси мо аст аз китоби New Grammar Time 2, яъне New Grammar Time китоби дуввум. Hello everyone and welcome to our channel Dunyoyi Zabonҳо. Аблекси салом, лайк, ташаккури зиёд ва алайкум салом. Апай казан теҷе салому алайкум ва алайкум салом. Хуш омадед апа. Блекси салом, якум лайк, ташаккур барои лайктон. Дилшод теҷе, hi teacher, first like from me. Thank you for a like and hello, how are you? Are you okay? Казан теҷе салому алайкум ба ҳама дӯстон ва алайкум салом. Апай казан теҷе дуромадем, видеотонро дидем. Ӯ видеое ки бо номаша фаромӯш кардам. Устоги муҳоҷир навиштагӣ буд. Устоги муҳоҷир дар Россия ба чӣ хел буд ки ӯро дина буд ё ки ҳамонро дина буд ё париро тамошош карда будем. Ана ҳозир ма каналро кур кардам ки ӯз як бор дига буд медуровадам каналтон. Рости як 10 дақиқа пеш компютера як вирус зад, дига айсар ҳамаашро кур кардем, бо айсар установид кардем. Салому алайкум ба ҳама дӯстон ва алайкум салом алайкум муаллим, якум лайк Айман, ташаккури зиёд ва алайкум салом. Казан теҷе дуюм лайк аз ман додарҷон, раҳмат. Казан теҷе раҳмат дӯстон барои дастгирӣ, саломат бошед. Салому алайкум, хуб ҳастед устоз Дилшод ва Блекси, шуморо ансозем иншоалло. Ва алайкум салом, шукри худо хубем тенҷе. Блекси казан теҷе алайкум салом. Казан теҷе дидум устоз, раҳмат, саломат бошед. Ва алайкум салом акай Муҳаммад, шукри худо созем, раҳмат. Пеши ҳами эфири забони туркӣ баъзе сайтҳо китобҳоро мемонанд, вақте ки мефурорӣ аз димаш вирус рӯй мекунанд. Яъне бепул ки мемонанд, ё вирус рӯй мекунанд, ё реклама рӯй мекунанд. Яъне дар бидоя аввали реклама рӯй карданд, дидем ки аллакай реклама зиёд шид. Баъдан дигар рӯз надод, яъне ҳар чи биромадан мегирад дар рӯи экран, аллакай яъне компютера вирус мезанад. Ба ҳамин хотир дига баъзе чизро кур кардем, айсарака установка кардем. Барои таъхир дар дарс, дер кардан маъзарат мехоҳем ай якояки шумо. Дилшод теҷа апай казан чӣ ҳол дорен? Студентка панҷум лайк, ташаккури зиёд. Ассалому алайкум ва алайкум салом, хуш омаден. Студентка апай нозанин бошанд. барои ҷа Дилшод теҷа хуш омаден, апай нозанин навистанд. Агар нозанинхон бошанд, хуш омаден нозанин боно. Зинда бошедон. Устод фаҳмо саломат бошед. Навя видеотона дидам, агар хато накунам ай шумо буд, чун шукрани арабби як видео партофта будем. Бале апай нозанин аст ба фикрам. Хуш бошед устод. дастархони зебо нестанд чӣ мега? Дастархони зебо инҷа ҳастед? Студентка ҳа Айман буд. Фаҳмо. Ёсамин ҳаминҷа ҳастӣ? Ёсамин хоҳарҷон ҳаминҷа бошӣ? Ростӣ ман гуфтам ки баъди эфири туркӣ чӣ мекунам? Китоба гуфтед силкаша монем, китоба мемонам силкаша. Дига намедонам инҷа ҳастед нестед, чӣ хеле гуфтам, яъне компютера вирус зад. Яъне то барномаро установка кардем ки дигар ҳамин дарсам дер кардем. Бинобарин баъд аз дарси англисӣ ё пага саҳар иншоалло чӣ мекунам, силкаи китоби забони туркиро мемонам дар таи ҳамон комментария бигем дар зершарх. Эй худоҷон, ман кай ёд мегирифта бошам англисиро, ки ҷавоби ҳамин дӯстонро гардонам. Иншоалло ёд мегирем устод Сарпай.
казантеҷе хай ки то чанде сини сол меравам қадар бигем ки як каме вақт талаб мекунава. Яъне мисол ё чизое ки мо дар давраи мактабхонӣ масалан дар як рӯз як бор такрор ё ду бор такрор мекардӣ, аллакай дар зеҳн мешишт. ҳозир ниёз ба 5-6 бор ҳаст ки такрор кунем, баъд вай дар зеҳн бишина. Ба 391 морам ҳастем. Тиче саломат бошед. Нава мора гуфтиста будем ки Ёсамина ваъда додем ки силикаша мемонем. Дига ҳатто дар ҳамин дарсам дер кардем. Ана намедонам гапам рафтан нарафтан, такрор агар такрор бошам бахшиш. Яъне компютера вирус зад, то барномаро установка кардем ки дерчи дига натонистем монда. Баъди дарс мемонам ё ки пага иншоалло мемонам силикаи китоби забони туркиро. Казантеҷи устод, шумо дарса идома диҳед, ман миём. Бо майлаш хушомадем. Иншоалло ҳар вақте ки вақт ёфтем боз ташриф биёред. Дилшод таҷа апай казан ҷавоби кадом дӯстонро боло да чанд кас шояд англисӣ гап зад, шояд ҳаморо дар назар дошта боша апай казантеҷи. Ҳамин қа кӯшиш кардам ёд нагирифтам. бале ҳамин тарзи талаффузш камтар қиинтар аз забони англис. Агар не тарзи грамматикаш хеле осон ай. Масалан русиро грамматикаш хеле душвор ай. Аймада Ёсаминҷон хушу мефаҳма грамматикара. Лекин тарзи гап заданиш мисол гап осонтар назар ба англисӣ забони русиро. Афай Басир хуш омаден. Афаҷон чӣ ҳол доред? Казантеҷи ай ҳамин шуморо Дилшод миннатдор додар. Хоб Афай Басир навадаги дугонатон гиҷо шид? Дастархони зебо ҳар бега дастаршеста мемондан, чӣ хеле нестанд. хоб меравем ба суроғи дарс. Дилшод таҷа yes, English language is hard or medium. Казантеҷи Дилшод гапҳои шуморо Дилшод таҷа фаҳма. Хоб хоб дӯстони гиромӣ, дар саҳифаи 16 расида будем. Агар хато накунем иҷра гирифтем нагирифтем. ягон кас ёд дорам ҷара гирифтем нагирифтем. Дилшод таҷа будем ба фикрам шумо. Устод гап занен и бегоҳ тонам худам мемонам. Устод гап занен и бегоҳ тонам худам мемонам. Фаҳмо чира мемонед? Нафаҳмидам апай казантеҷи. Яъне дар ватсапи имора дар назар дорем. Дастархони зебо ҳар бега дар саҳат 6 вашон мемондан. Яъне вақте дар саҳат 6 замонӣ шояд бояд се кас дига хабардор мешаванд, меоянд. Ба ҳамин хотир гуфтам. Дилшод таҷа дирӯз худат будӣ ба фикрам. Яъне шумо яке аз донишҷӯёи фаъолен, ҳар рӯз ҳастен. То куҷо расидем? Ман рости фаромӯш кардам. Ҳамин саҳифаро гирифтагӣ ҳастем, нестем? ин мавзӯро чӣ инера гирифтагӣ ҳастем, нестем? Устод ҳамин видеои туркиро ҳозир хоб як лаҳза боло рафт. Устод гап занед бегоҳ. Хоб устод ҳамин видеои туркиро ҳозир паделиса кардам. Саломат бошед. Ташаккури зиёд апаҷон. Дуния World иҷора гирифтем. Хоб дастархон зебо салом. Алайкум салом. Хо устод 6 лайк аз ман. Ташаккури зиёд. Бале будему саҳифаро гирифтодем. хоб ина шуд чи? Possessive S. ҳозир дар possessive ҳастем. хоб беҳтарин. дар ин ҷо бошем. ҳозир давом метиҳем. хоб
мавзӯи дарси имрӯза possessive apostrophe s ва whose. яъне позитив гуфта милкият, соҳибият ва apostrophe s. Apostrophe гуфта ҳамун воваки ки дар боло аст ё вергулаке ки дар боло аст. ё ин ки ҳамун apostrophe дар забони тоҷикӣ низ apostrophe омадагӣ аст дар тарҷимаҳо. яъне эси милкият тарҷима кунем хуб мешавад. эси милкият, эси соҳибият. whose яъне аз оне ки. whose аз оне ки, моли ки, моли чӣ касе, моли кист масалан, аз оне кист масалан. хоб расми якумро нигоҳ кунем. дар ин ҷо мегӯяд a tropical paradise. A tropical paradise. Калимаи нав аст. қати tropical. A tropical paradise. A tropical paradise. хоб ягон калимаи tropical-ро гӯем. Tropical маънояш дар забони фарҳанги тоҷикӣ англисӣ нигоҳ кардам ба маънои тропикӣ омадааст. аммо тропикӣ худаш ки аз забони англисӣ аст, яъне маънои тоҷикиаш яъне гарм, гармӣ, ҳора. хоб дар ин телевизион агар дидеста бошен, дар телевизион навишта шудааст ки tropical beach. яъне тарҷима кунем мешавад ки соҳили гарм. аммо тропикал як маънои дигарам дорад. аз рӯи харита нигоҳ кунем, агар тропикал ба кишварҳое гуфта мешавад ки дар атрофи хатти экваторӣ ҳастанд, ё ба забони форсӣ шояд хатти истивоӣ гӯянд. ҳамон кишварҳоро яъне tropical countries мегӯянд, яъне кишварҳои гарм масалан. лекси аст. алейкум салом апай зебо. Сумайяхон, Сабринахон салом. Ва алейкум салом. Хуш омадед апай Сумайяхон. Мафтуна ТВ 7 лайк. Ма ҳамиҷа даём. Ташаккури зиёд барои лайктон, барои омадантон. Саломату сарбаланд бошед. хоб дӯстони гиромӣ, яъне tropical ба маънои гарм, гармӣ ва кишварҳои гарм меояд. яъне кишварҳое ки дар атрофи хатти экваторӣ ҳастанд масалан. аммо вақте тарҷума мекунем, масалан paradise худаш биҳишт мешавад. биҳишт, ҷаннат, фирдавс. агар ин тарҷума кунем мешавад a tropical paradise, биҳишти гарм, биҳишти тропикӣ. яъне агар манзураш аз биҳишт ҳамун давлатҳое бошад ки дар гирду атрофи хатти экваторӣ ҳаст масалан, дар он ҷо бошад, хоб дигар тарҷума мекунем ки яъне биҳишти гарм ё биҳиште ки дар ҳамун кишварҳои атрофи хатти экваторӣ ҳастанд. биҳишти гарм. апай Басир 91 ман амира ҳамин тарҷума кардистам. яъне paradise, a tropical paradise яъне фирдавс ё ҷаннати гарм масалан. хуб ин тарҷума чӣ хел аст? бо шумо таҷриба зиёдтар дорем. ягон кӯмакмон мекардем хуб мешуд. дар ҳамин ҷо кадом тарҷума беҳтар аст? Tropical ба маънои тропикӣ тарҷума шудааст. гарм, ҳора. Paradise ба маънои ҷаннат, биҳишт, фирдавс. аммо дар тарҷума ягон тарҷумаи муносибтар шумо метавонед пешниҳод кунед. апай Басир 91 ва дар ин ҷо Dunyo World, Time is Gold, Дилшод Теҷе. иншоалло гумон мекунем ки шумо аз мо дида боз таҷрибаи зиёд дорем ва аз мо дида хубтар медонем ин забонро. агар кӯмакмон кунед хеле хушҳол мешем. хоб айни замон ҳам хеле тарҷума мекунем то замоне ки дӯстон кӯмак кунанд. яъне ҷаннати гарм, биҳишти гарм,
тук тук мумкин аст. бале бале ошхона ба бисмиллоҳ хуш омадем. ташаккур барои омадантон. дунё ворд биҳишти гарм. биҳишти гарм. хуб, биҳишти гарм бошад. ку боз дигар дӯстон ягон пешниҳод доранд? ассалому алайкум. Sorry, ва алайкум салом. No problem. хуб, мегзарем ба расми се то он замоне ки Абхай Басир ҷавоб метан ё дигар дӯстон. Corky, that is Zoya's scarf. Corky, that is Zoya's scarf. яъне дар ин ҷо коркиро нигоҳ кунем бо шарф ё бо он гарданбанди Зое ва айнакҳои Jenny, яъне дорад истироҳат дорад бо сумкаи мисоли гап Зое ва сумкаи Jenny мисоли гап. ва барои ба ҳамин хотир дар ин ҷо Brain бошад гуфтест ки Corky, that is Zoya's scarf. яъне Corky вай шарфи ки аст? Зое ҳаст, яъне гарданбанди Зое ҳаст. устод хаста набошен, саломат бошен. Ташаккури зиёд. Those are Jenny's sunglasses. Those are Jenny's sunglasses. яъне онҳо айнакҳои Jenny ҳастанд. яъне айнакҳое ки мондааст дар чашмош, яъне айнакҳои Jenny ҳастанд. ва дар расми чорум мегӯяд Brain мегӯяд ки and these are the girls' bags. ва мегӯяд ва инҳо сумкаҳои духтарҳо ҳастанд. сумкаҳои духтарон ҳастанд, яъне ҳамон Зояу Jennyро дар назар доранд. ва дар ин ҷо айнакашро мегирад, мегӯяд welcome to Corky's tropical paradise. яъне хушомадед ба биҳишти гарми Корки. остак хушомадед ошхона ба бисмиллоҳ. саломат бошен. Абхай Басир биден набуден, яъне чида гуфтем кӯмак кунен. A tropical paradise чӣ хел тарҷума кунем? мо яъне биҳишти гарм тарҷума кардем. ягон тарҷумаи хубтар бошад, агар кӯмак мекардем хушҳол мешидем. ошхона ба бисмиллоҳ раҳмат. абхаҷон 185 ёсамин салом. 7-8 лайк. ташаккури зиёд ёсаминҷон, хуш омадед. хуб, дар Абхай Басир навадем инем ҷай tropical paradise. A tropical paradise. A tropical paradise. ранги магнитофоне ки 10-15 сол пеш касета хат мехондам, хеле талаффуз кардам, гӯё ки лента хойдак. A tropical paradise. Singular s, яъне ҳамин s-и милкияте ки мо ҳозир гирифтем, ҳамонро қоидаша меёрад. мегӯяд Zoya's scarf, яъне шарфи Зое масалан. шарфи Зое масалан. ва Brain's bag, яъне сумкаи Brain. сумкаи Brain. ва the cat's tail. the cat's tail, яъне думи гурба. ҳамин s-е ки омадааст, ҳамин исме ки баъд аз s меояд, ҳамонро бо и изофа мекунад, яъне думи гурба. ва дар ин ҷо бошад барои ҷамъ s-и милкият дар талаффуз дигар фарқ надорад, фақат дар навишт масалан баъд аз s-и ҷамъ як апостроф мемонем, тамом. яъне the girls' sunglasses, the boys' bags, the cat's tails. хуб, яъне фақат дар навишт фарқ доранд, дар талаффуз фарқ надоранд. яъне ҳамон s-и милкият ягон фарқияте дар талаффуз надорад. Irregular plurals, яъне ҷамъҳои шикаста. The men's shoes, яъне пойафзолҳои мардҳо. The sheep's legs, яъне пойҳои гӯсфандон. хуб, дар ин ҷо мегӯяд we use possessive s with nouns to talk about position. Position, яъне ин калимаам дар ин ҷо калимаи нав аст. Position. Position яъне маънои дороӣ, моликиятро медиҳад. дороӣ, моликият. яъне мегӯяд мо истифода мекунем s-и милкиятро ҳамроҳи исмҳо барои гуфтан, баён кардан дар бораи моликият, соҳибият, дороӣ.
خب we use apostrophe s with singular nouns یعنی میگوید ما استفاده میبریم apostrophe s رو همراهی اسمهای تنها مثل زوی سکارف یعنی گردنبندی زوی و the cat's tail یعنی دومی گربه تشکر زیاد دومی گربه we use with regular plural nouns و ما استفاده میبریم همراهی جمع‌های معمولی مثل the girls sunglasses یعنی عینک‌های دختران و ما استفاده میبریم we use apostrophe s with irregular plural nouns ما استفاده میبریم apostrophe s رو همراهی جمع‌های شکسته مثل the men's shoes یعنی پایافزال‌های مردان دسترخوان زیبا ثبت شد موندم سلامت باشین سر 85 استاد هر روز 2 درس میشه بله یوسمین جان ساعت 8 زبان ترکی میشه ساعت 9 زبان انگلیسی اگر زیاد باشه یعنی برای شما و دیگران اگر زیاد باشه میتونیم که در یک روز یک افیر کنیم بس یعنی یک روز زبان ترکی یک روز انگلیسی یک روز زبان ترکی یک روز انگلیسی سمیه خان صبری خان استاد آب جوشی خنکه آمد خورید نوشی جان بله همسر من قهوه تیار کردن آوردن خب تشکر زیاد پای سمیه خان look Zoe's eyes are brown میگن نگاه کن چشمانی زوی قهوه رنگی هستند و همین اسی که در زوی چسبیده است اگر دیدسته باشین خب کمتر کلمش کنیم خب نگاه کنیم همین اسی که در زوی چسبیده است یعنی در نوم زوی در یکم جمله و در جمله دوم هر دویش در نوشتن یک خیل است یگان فرقیتی ندارد لیکن در گراماتیک فرق دارد در گراماتیک و در معنا مثلا Zoe's eyes are brown یعنی میگوید چشمانی زوی قهوه رنگی هستند و این اس ملکیت است یعنی اس برابر equal possessive s یعنی اس ملکیت اما اس که در دوم جمله است مثلا Zoe's happy این اس ملکیت نیست این فعل است یعنی همون اپوستروف اس آمده است این فعل است یعنی همون فعلی verb to be است is یعنی در اصل Zoe is happy است یعنی زوی خوشبخت است زوی خرسند است مثلا خب look and write یعنی نگاه کن و نویس Jenny's bag is pink یعنی سمکه جنی گلابی میگه رنگه بفرم گلابی بود پینک گلابی بله خب اگر خطا کنیم دوستان آگاه کنن یعنی سرخ نیست از سرخ مثل رنگ گل است شاید گلابی باشد look نگاه کنید نگرید بله look نگاه کنید نگرید خطا خوندم آشخونه بسم الله اگر خطا خونده باشم تشکر برای اصلاح ولی look نگاه کنید نگرید می شود Jenny's bag is pink یعنی سمکه جنی گلابی است اما در اینجا نگاه کنیم اس است وقتی که اس آمد همراهی نام می آید اما وقتی جانشین آمد جانشینی صاحبی آمد دیگر با اس نیاز نیست یعنی معنی همون را دارد یعنی her bag is pink یعنی سمکه وی گلابی است ماهینه جان سلام ماهینه جان خوش آمدین دسترخوان زیبا و علیکم سلام خوش آمدین ماهینه جان نهم لایک سوزین خوب انشالله تشکر زیاد خب میگذاریم بعد تمرین دیوم را کی کار میکند خب کسی که جواب دارد مرحمت ما منتظریم تمرین دیوم
یعنی در یکتش اسم میآید، در دیگرش جانشینی صاحبی میاد. همون چند روز پیش گرفتیم possessive adjectives. بنفش رنگ. پینک بنفش رنگ می شود نه؟ بنفش رنگ چی نمی شود؟ آشکانه بسید purple چی می شود اگر پینک بنفش رنگ شود؟ اگر purple چی می شود؟ خواهش میکنیم کمک کنین. دلشو تجه brain's nose is red. His nose is red. بله درسته. بله. اگر چنده که این brain نیست میتونیم boys خوش کنیم یا یک نام دیگره. المهم جمله درست است. جوابتون درست است. دلشو تجه گلابی. پینک گلابی. بفرم گلابی میشود ها. خب مهینه جان کدام در رکلام در کره زنها کامنت کنین منافع جان. خب مردها نمی شود. یعنی ما نمیتونیم درخواست کنیم رکلام. خب اگر برای زنها باشد معذرت. دل شد ارغوان مایلش در امان الله برای درس جان. سلامت باشین و شما نیز برای کار تشکر برای آمدنتان. دل شد گلابی پینک پارپل ارغوان. بله پینک با فیلم گلابی میشود. بله خب میگذاریم به رقم 3. رقم 3 رو کی کار میکند؟ خب هر کدام تو نویسیم میشود کجان شما در خیلی سلامت باشین. فقط همون سمایل تو نکار کنین که ضرر دارد. پینک گلابی میشود. بله پینک گلابی میشود. دستر خونی زیبا مهینه جان همون سمایل تو نکار کنین. بعد این شرط های رکلامتون چه خیلی چند پولای چه خیلی است؟ در کمی می نویسین یا که اگر رقم دارین بنویسین تون یا که همیشه میگین چه لیختون معقول باشه. خب رقم 3 دوستان. رقم 3 دلشوت هجه The dog's legs are very short. یک لحظه. The dog's legs are very short. درست. خب let's see. The dog's legs are very short. His legs are very short. His نمیاید. یک لحظه دوستان. دلشو تجه his نمیاید به خاطری که در اینجا معلوم نیست این نرینه و مادینه بودنش معلوم نیست. خواهش میکنیم فقط همون جمله دوم رو اصلاح کنید. جمله یکم درست است. پینک روزوی گلابی. بله یوسمی جان تشکر برای کمک. پینک به زبان روسی روزوی و به زبان تاجیکی گلابی. مهینه جان استغفرالله بفلک جان. سلامت باشین. تشکری زیاد خیلی باشه برای دستگیریتون که خواهر را دستگیری میکنین. خیلی بپول که باشد اگر یعنی ما هم دستگیری کنین یعنی خوشحال میشیم و ما هم انشالله که دستگیریتون میکنیم. مهاجر بچه السلام علیکم. و علیکم السلام. مهاجر بچه بفرم همین کی است؟ حاکم جان فرخوری است اگر خطا نکرده باشم. خوش آمدی حاکم جان. و علیکم السلام. آشخانه با بسم الله. The dogs یک لحظه کامنتری بالا رفت. The dogs are very short. Its legs are very short. بله دلشو تجه درست. Its legs very short. Black see the boy's shirt is big. His shirt is big. این چهارم شده. از سیم دایم خوش باشین رحمت. خیلی نغمونه. سلامت باشین. مهینه جان انشالله سحر اکا جان ایشمو اکا جان تشکر زیاد مینندار هستیم. مهینه بانو بسید نمیده خوش آمدین دادر. سلامت باشین. سر 85 سه وشه نفهمیدم. شاید کلاویاتور تون روسی شد. از و در کدام حرف است؟ و دی باشه اگر ش او دی او. خب با زبان انگلیسی بنویسین. سره یکی شد. خب بخیر است. Lexi its legs are very short. Its legs are very short. بله درست. Lexi درست. میگذاریم به رقم 4. رقم 4. خب
رقم 4 رو کار کنیم. رقم 4 رقم 4 رو بفرم جا کسی نمیشته بود. حالا یک لحظه بالا برم. Black C. The boy's shirt is big. His shirt is big. بله درسته. Black C جوابتون درسته. خب اون کسی که اگر نوشته باشه برای سروی کنه میگذاریم به تمرین دیگر. دلشاد The boy's shirt is big. His shirt is big. بله درست. تشکر زیاد. رقم 5. رقم 5. تشکر زیاد دسترخوان زیبا. خسته نباشید. خب چهارم boys. بله چهارم boys بود. Boys boy's shirt is big. His shirt is big. بله درسته. یوسف جان تشکر زیاد. دلشاد تجی پنجم. The giraffe's neck is long. Its neck is long. بله درست. فقط هم کلمه جیراف رو یعنی یک بار تاکید کنین که با فکرم یک اف دارد. یک اف دارد با فکرم. یوسامین چهارم his. بله دیوم جملهش his می شود. Lexi the giraffe's neck is long. Its nice is long. It's nice. نه its neck. Its neck is long می شود. Nice شاید اشتباه آمده است. اما کلمه جراف را هم کس چی کند از نظر بگذارند که دو اف دارد یا که یک اف دارد تا که دیگر دوستان یاد گیرن. میگذاریم به رقم 6. خب رقم 6 یوسامین 5 giraffes سر یوسامین is دو اف دارد. جراف دو اف دارد. خب فهمو تمام. رقم 6 رقم 6 اون کس هست. Lexi, the giraffe's neck is long. Its neck is long. بله یوسمی رقم 6 دلشو تجه رقم 6 Zoe's homework is very good. She's homework is good. Is very good بفکرم. بله is very good. بله درست. سلامت باشید استاد. Write S or apostrophe. یعنی در این جای خالگی رو میگه که یا اینکه اس بنویس یا اینکه بدون اس یک اپوستروف. ما گفتیم اس در حالتی چی میاد؟ اسم های مفرد یعنی شکل تنها و جمع های شکسته. اما در جمع های درست پس اس میاد یعنی چی اپوستروف میاد. اپوستروف با تنهایی. خب یک جای کار میکنیم. These are Mary's pens. یعنی تا ما خوندن 1 2 3 4 شما از 5 شروع کنید. 5 6 7 8 5 6 7 8. خب به خاطر وقت. Is
is this brains bike is this brains bike درسته؟ خب جواب داشته باشیم. بیاید تست نویسیم الان به خاطر وقت. دلشاد جوابتون درست. is this brains bike یعنی این دوچرخه برین است. سوال کرده. سیوم it's Jenny's computer it's Jenny's computer بله درسته. رقم 4 Black Sea is this brains bike درست. یعنی در اینجا اس اومد در اینجا اس اومد یعنی apostrophe s apostrophe s apostrophe s. خب در رقم 4 رقم 5 اپای سمیه خان the cat's name is Nina. the cats فقط یک apostrophe میگیرد اپای سمیه خان apostrophe یعنی در بالا. خب اگر مشکل باشد نوشتنش تمام فهموشید که همون یعنی apostrophe دارد apostrophe s میگیرد. رقم 5 رقم 4 these are the boys shoes دلشاد تجه درست. رقم 5 و 6 s رقم 5 و 6 s بله درست. یاسمین جوابهای کوتاه تشکر زیاد. لکسی it's Jenny's computer say it's Jenny's computer درست. دلشاد تجه the cat's name is Nina the cat apostrophe و s بیارین دلشاد تجه درست میشود. خب در ته آوردین درست. the cat's name is Nina درست. سر 85,000 یاسمین هفتم S یعنی the teacher's car is white یعنی ماشین معلم سفید است. the students رقم 6 کی جواب داده بودن اینجا فراموش کردیم. کسی S نویسه بود S نادرست است. در اینجا یک apostrophe میاد تمام. رقم 5 cats رقم 4 these are boys these are the boys short بله اپای سمیه خان هشتم or هشتم these are the girls بله بعد از همون or یا apostrophe یعنی apostrophe با تنهایی میاد apostrophe با تنهایی میاد بخاطر که شکل جمع اگر منظورتون هم apostrophe باشد بله درسته. دلشاد تجه رقم 6 the students books are here بله درست. دلشاد تجه هفتم here teachers the teacher's car is white بله درست. Black the cat's name is Nina بله درست. رقم 8 سارا یعنی apostrophe بله apostrophe میاد. ما همه جایم دسترخوان زیبا تشکر زیاد. دسترخوان زیبا the cat's name is Nina یعنی نام گروه نینا است. the students books are here یعنی کتاب های دانشجو در اینجا هستند. the teacher's car is white یعنی ماشین معلم سفید است. these are the girls English test یعنی اینها تست های زبان انگلیسی دختران هستند یعنی از اون دختران هستند. شرح the students books are here بله درست. Black Sea دلشاد تجه these are the girls English test بله درست. دلشاد تجه خب کمی وقت طولانی شد. اگر اجازه باشه همیرم کار کنیم بعد افیره قطع کنیم. چی گفتین؟ اگر بگن که کفایگی است خب قطع میکنیم افیره باز فردا دوام میدیم. اگر وقتتون باشه همین 6 جمله را بگیریم 5 جمله را. هفتم the teacher's car is white بله درسته. کودکم غم دادسته نوشته نمیتونم استاد بخشیش بخیر است انشالله. دلشاد تجه that is Dev's book that is Dev's book بله درست. دلشاد تجه these are the girls English test رقم 8 بله درست. رقم 3 Jenny is Brian's cousin Brian is بله Jenny is میشه. Jenny is Brian's cousin یعنی جیانی برین است. خب بله رقم 4 رقم 2 that is
That is Dev's book. Bale درست. سر 85. Cousin ترجمهش چیه؟ Cousin یوسمین بچه خاله، بچه عمه، بچه عمک، دختری خاله، دختری عمه، دختری عمک، همین ها رو cousin میگن. cousin. اما در تاجیکی جیان هم شنویدگی هستیم، یعنی به یک کلمه ترجمه کنیم خوب میشه جیان. جیان همون چیه که شما نوشتین همون را جه کنید خوب میشه جیان. دلشو تجه. خب با روسی چی میشه که یوسمین با خودتون روسی را خوب میدونین؟ با روسی پلیمیانیک میشه یا که پلیمیانیتسا. مثلا بچه تقویی در زبان روسی چی میشه؟ بچه تقویی، بچه عمک، بچه خاله، همین ها. Jenny is Brian's cousin درست. پنجم Helen is this girl's sister. خب یک لحظه آن رقمی چرا نگاه کنید. The mouse is named Pinky. The mouse name کی رقمی چرا بلکسی ندرست است. یک بار دیگه از سر نگاه کنین. رقم 5 Helen is this girl's sister. Helen is this girl's sister. بله درسته. رقم 5 درست. رقم 6 دلشوت The woman is bags. The woman's bag. نه درسته. دلشوت رقم 6 درسته. بلکسی رقم 5 Helen is this girl's sister. Is this girl's sister. بله درست. Сарашван двоюродный брат или сестра. Кузин. Кузин қариб даст ба ҳамин. Бале як чиро тамошо кардам як филми туркӣ буд ки ба забони русӣ буд. Кузин ҳамонҷа буд. Бале бачаи холаш мешид ё ки ҳамин хеле буда. Кузин двоюродный брат. خب آن همون двоюродный брат میشه. двоюродный брат، двоюродная сестра چی میشود؟ cousin. خب بلکسی the mouse name نادرست است. بلکسی یک بار دیگه نظر گذارون خواهش. لالیتا زولولا. How do you do چی میشود؟ How do you do نفهمیدم. زالیتا زولولا با زبان انگلیسی نویسنش با حرف انگلیسی. دلشو تجه the mouse name is Pinky. بله دلشو تجه درست. Helen is سرش کن. Helen is this girl. بله درست. یوسمین درست. دلشو تجه the woman's bag is red. بله درست. دلشو تجه بلکسیه the mouse name is Pinky. بله درست. بله درست شدن. رقم 6 اون قضا جواب داده بود. از کبولا رو میگن. رقم 6 the woman. رقم 6 the woman is bags red. دلشو تجه رقم 6 جواب داده بودین. یک بار دیگه نظر گذارونشون. دلشو تجه the woman's bag is red. بله درست شد. تمام. دلشو تجه تمام. The woman's bag is red. تمام. دنیا ورد how do you do bag is این گپی که نویسیسین شما لالیتا how do you do what do you do شاید باشه. what do you do یعنی تو چیکار میکنی. اما how do you do یعنی چخیل میکنی یا چخیل انجام میدی. همین خیلی میشود دنیا ورد که کمک کنین. با توجه من میدونم what do you do میشود. what do you do. لالیتا زولولا همون سمایل که نمونه نه. اگر جواب مون درست باشه کمک ممکنین کچ میشود. ششم the woman's bag is red. بله درسته. بلکسی جواب تون درست.
Lalita Zulola смайликтона кур кунед ва ҷавоби мо нодуруст боша ку ягон ҷавоби дуруст бинависем рӯи кунед ку how do you do ба забони тоҷикӣ чӣ мешуда боша намедонам охе то ҷои ман маълумот дорем яъне what do you do мешавад яъне what do you do яъне чӣ кор мекунӣ яъне манзур чӣ кор мекунӣ вазифаат чӣ аст яъне чӣ вазифа дорӣ яъне аммо how do you do яъне чӣ хел кор мекунӣ how do you do ё чӣ хел анҷом медиҳӣ шояд ба ин маъно бияд чӣ хел анҷом медиҳӣ анҷом медиҳӣ оро яъне how дар ин ҷо калимаи саволӣ аст яъне чӣ хел how do ёридиҳанда аст дар ин ҷо яъне барои ҷумлаҳои саволӣ ёридиҳанда аст how do you ҷонишини фоилӣ аст ва how do you do анҷом додан аст яъне амал кардан аст лалита ба фикрам how old do you шумо чанд сола мешед how old are you шояд ина дар назар дошта бошам басир наваҷак how do you do ба кадом кор машғулед фаҳмо how do you do ба кадом кор машғулед ин тели ман спам мебарад ҳамаи навиштагиамро тичер фаҳмо how do you do яъне ба кадом кор машғулед лалита зулола ба кори дарс хондани англисӣ яъне ба англисӣ барои навёдгирон яъне дар сатҳи болои мо қарор надорем яъне барои навёдгирон якам беш кӯшиш карда ба пеш рафтаистем ба ёрдами дӯстон барои ҳамин барои ман ноқулай шуд фаҳмо ҳамун дастархони зебо бо 300 секундтар роитон накарда боша афай басир лалита зулола чихели намеша чихели намеша нафаҳмид мира ман ҳечира надидестам чихе комментарҳои дигарро надидестем шумо апай басир эски мо компютер бидаром унҷа баъзе чизора закрит менависа инҷа якни Black Sea навиштааст нишон шудааст Black Sea ина чорум the boy's shirt is big his boy's shirt is big хоб дастархони зебо инҷа бошед ҳами смайликҳои лалита зулоларо кур кунед ё ки лалита зулола хитон ҳаминҷа бошед ҳаморо кур кунед бафе баси нодиёк не субҳоналлоҳ лалита зулола чӣ хели созӣ мешава ба фикрам чӣ хели созӣ мешава ба фикрам фаҳмо басир наводяк ин айби аккаунти ман охирон вақтҳо дар ҳама ҳамин хел фаҳмо чӣ хели how are you мешавад бале how are you дилшодтаҷа дар чӣ тайёр шуд дар чӣ тайёр шуд дилшодтаҷа гаптонро нафаҳмидам дар чӣ тайёр шуд дарса дар назар дорем ё ки дарс агар бошад дар саҳифаи 17 тайёр шуд пага аз саҳифаи 18 сар мекунем аз калимаи саволии ҳуз яъне аз он якист ин ҳам ду саҳифа аст яъне як дарси дига мешавад ҳуз ман гапҳои худман намебинам чӣ хел удалит кунам чӣ хел гапотонро намебинед нафаҳмидам ман кардам удалит тамом ки дастархони зебо удалит кардам басир наводяк забони адабии тоҷикӣ баъзан вақт аз англисӣ бо тоҷикӣ баъзан вақт аз тоҷикӣ ба англисӣ ҷумлабандӣ туғрӣ намегирад бале дуруст аст ман кардам удалит хоб бале дарса дар назар доштам хоб гуфтем пагоҳ 2 дарс метиҳанд бале ёсаминҷон пагоҳ 2 дарс ҳам туркӣ ҳам англисӣ агар зиёд боша мешавад ки мисол ҳар рӯз як дарсӣ кунем як рӯз масалан англисӣ як рӯз туркӣ як рӯз англисӣ як рӯз туркӣ яъне шумо назартон чи аст чӣ назар доред
ва забони русӣ осонтар тарҷума кардан ва совпадат мекунам. Бале, дер накунам. Гуфтем соати 8 туркӣ сар мешавад, соати 9 англисӣ. Дилшод теҷа. Акай Муҳаммад ку чандӣ гирифтем? Бале, акай Муҳаммад ку ҳамиҷа ҳастен. Ягон кас баҳо гирифта боша, марҳамат. Муҳоҷирбача болша буҷақ бест удалид меша. Болоша буҷақ бест удалид меша. Бале, дунё баҳо чанд? Ошхона бо бисмилло пурсидам баҳо чанда? Хоб. Апай ошхона каналтона муаррифӣ кунем, шуносоӣ кунем. Ошхона бо бисмилло дунё баҳо чанд? Дунё World Дилшод 10, Black Sea 9, Ёсамин 4, Сумайяхон 4. Беҳтарин. Ошхона бо бисмилло ҳама Қарсак. Бале, Қарсак мо даиҷа нест. Амайчи райсрака усанаб кардем бирафтан, амайчи чизе ки сахрат кардем бирафтан. Дилшод ва Black Sea 5. Машоалло, беҳтарин. аз ҳамин одамое ки баҳои хуб гирифтан, фаъол будан, ягон кас канал дора? Оре баъзеҳо мегӯянд мо канал надорем, блогер нестем. Масалан ягон кас канал дошта боша, бохоҳ каналша муаррифӣ кунем, шуносоӣ кунем, масалан ҳӯй кунем, ябор хабар кунанд, мекушоем каналшон, ябор медорем каналшон. Қарсак дунё Дилшод. Сумайяхон ман 4 гирифтам, ура. Муборак шава, апай Сумайяхон. Ясамин ва Сумайяхон 4. Ман имрӯз 3 нагирифтам, уфе. Мешава иншоалло бо пагоҳ. Сумайяхон, Сабринахон, Раҳмат устод. Апай Сумайяхон, шумо яъне канал дорен? Иҷозат боша бидорем, агар хоҳем, барои муаррифӣ кардан пурсидистам. Блакси раҳмати калон, акай Мустафо барои дарс ва ба акай Муҳаммад раҳмат барои баҳо. Ташаккури зиёд. Саломат бошед, бародар Блекси. Сумайяхон, дастархони зебо, хандама наоред. Видео аҷоиб. Салом ба ҳамаатон. Ва алайкум салом. Ошхона бисмилло майли устод, саломат бошед. Сумайяхон не устод канал надорам. Ба ҳамин хотир пурсем хубе. Ошхона бо бисмилло майли устод гуфтен, чиро дар назар дорен? Нафаҳмидам. Яъне каналтона ябор чӣ кунем? Муаррифӣ кунем. Кӯдакам ғам додестай набошад 4 мегирифтам. Бале. 13 лайк. Видеоҳои аҷоиб. Ташаккури зиёд. Ошхона бо бисмилло дунё гап нест. Сумайяхон дунё World Переселенси. Ассалому алайкум дӯстон. Ва алайкум салом. Хуш омадед. Апай Переселенси. Хайп, апай Переселенсиро медонем ки чӣ доранд. Канал доранд. Ин як канали апай Переселенсия. Мошалло 139 шудем. Табрик. Яъне имрӯз пугаҳ иншоалло ки дайро мекунем ора. Канали апай Переселенси TG. Хоб. Салом алайкум дӯстон. Ва алайкум салом. Видеои аҷоиб ман ҳамиқа гӯш мекунам. Ака ҳеҷ намефаҳмам. Хоб, видеоҳои аҷоиб канали мо бидорем. Агар бихоҳем ки забона ёд гирифтан, дар оҷа як плейлист ҳастай, англисӣ барои навёдгирон, навомӯзон. Яъне аз сифр шурӯъ мекунем, аз 0 масалан. Ҳамаша оста оста ёд мегирем. Масалан Переселенси ма синфа шуштанӣ омадам. Ина барои синфа шуштан ябор каналтона кушодем. Дунё World апай дастархон. Дастгирии шумо аз 5 ҳам болост. Бале, бале. Муҳоҷирбача устод, ман Ҳокимҷони Фархорӣ. Хуш омадед Ҳокимҷони Фархорӣ. Саломат бошед. Ёсамин, марам 4 гирифтам.
ура! خب مبارک شود یاسمین جان. تبریک. و علیکم سلام. خوش آمدین اپا جان. خب سابرینا من گشته удалить میکنم استیکر. خب удалить کنین ضرر نداره اپای سمیه خان. من هم معلوماتی پره ندارم. روسی هم اپای شالو دستگیری میکنم بلاگر رو میگن ضرر داره. رحمت دنیا ورد آشخانه با بسم الله من پنج گرفتم اون را. آشخانه با بسم الله شما با فیلم کانال داره نه؟ از یه بار بینیم. آشخانه با بسم الله 586 شدن. تبریک. امروز پگاه 1000 میشین و یک реклама дар сообществотон қарздор мешин. хуб ташаккур ба ҳама дӯстон, ба хусус муаллим апаи зебо. шумо дастгирӣ бисёр кардед. саломат бошед. ташаккури зиёд. сеҳатманду саломат бошед. прессиленс теҷе модар теҷе истиромо. ассалому алайкум. ва алайкум салом. хуш омадед апаи истиромо. муҷиббача ва алайкум салом. хуш омадед апаи истиромо. бисмилла фархури раҳмат. хуб бошед ҳокимҷон. апаи истиромо чизе билки удалит кардед. дастархон зебо. саломат бошед апаҷон. сайёра видеоҳои аҷоиб се навистем ки бо удалит кардем. истиромо ман шуморо реклама кардам. дар омада бинед. апаи истиромо ина шуморо реклама карда будиям. дар омада бинед. видеоҳои аҷоиб. ака иҷа чӣ гап каналҳоро дидестем. не дарси забони англисия дар ҳар ахири видео масалан он кас агар бихоҳад каналаш ябор мекушоем то ки муаррифӣ шавад шиносоӣ бо каналаш. агар бихоҳем шумо ҳам масалан канал дошта бошед мекушоем то ки масалан ки дигаро бинанд масалан каналтона. агар бихоҳем як чизи чӣ неста ихтиёрия маслан. хоб студентка чизе навиштем ки кур кардем. студентка ба филм ки будем апаи нозанин. мама блогер теҷе ма ҳама ҷо устод. саломат боше. инаи канали апаи мама блогер теҷе апа аст ё хоҳар аст. хуб ина 668 шидиям. машоалло хеле пешравӣ ҳаст. муваффақият хоҳон ҳастем. мама блогер теҷе. ошхона бо бисмилла апа истиромо. салом раҳмат барои дастгирӣ. модар теҷа истиромо дидам ҷон коммент мондам надидем барвақт буд бо падилитсия кардам. ташаккури зиёд. мама дидем каналтона дар реклама дар канали ма. ҳо устод ман нозанин. хуш омадед апаи нозанин ё хоҳар нозанин. модар теҷа истиромо ба шумо раҳмат. ошхона бо имгап пензаҷон мемонам. бо имгап пензаҷон мемонам. хоб мама блогер теҷа устоз лозим не устод. мама блогер теҷа не чӣ лозим набуд мама блогер теҷа. агар барои каналтон даромадан гуфта бошем бахшиши зиёд напурсида даромадем. маъзарат. зинда бошед устоз. саломат бошед. нозанин шумоам канал дорен? канали апа мама блогер теҷа напурсида даромадем. лозим не устод гуфт бахшиш. студентка зинда бошед устоз. саломат бошед. дунё бор устоз ва ҳамкасбони гиромӣ. good night ҳаматонда. ба шумо низ good night. худо ҳофиз. ошхона бо бисмилла ман шуморо мемонам апаи истиромо. имшаб худо хоҳад. студентка ҳо дорам. хоб боз медорем ябор. нозанинбону набровард каналтона ёкнен. студентка навиштам набровард каналтона.
шояд номтон алиш кардагиен оли 2 рӯз пас мебурораша. ба хотири Абурафаи Шаҳло гуфта буданд ки вақте ном алиш мекунем дер нишон мета. Не ки агар ба номи пешакинотон бинависем шояд бибурора. нозанин намедонам ба ҳарфҳои русӣ буд, ҳарфҳои тоҷикӣ буд ё ки ҳарфҳои англисӣ. Нозанин 2000 бировард. Диди ба номи пешакинотон қатъи бировард. Ине канали ки аст? Нозанин Бону аст. Бисёр дастгирӣ мекунанд. Ташаккури зиёд. 650 шидиянд. Хоб ошхона бо бисмиллоҳ. Дунё шаби хуш. Блекси худоҳофиз ба ҳама шаби хуш. Ба шумо низ шаби хуш. Хуш омадем Блекси. Ташаккур барои дастгиритон. Ма блогер теҷе канал мане устод проста мегум худо нағам натен яхел одамода намефора. Не иншолло ки ҷои ғамтин нестай ва вақта намегира як бор мехушоем ба тамом иншолло ягон каса халал намерасонем. Айхова мам мехом канали марам бинен. Айхова ма мехом канали мара бинен. Алай ҷун инаҳо зимедроем мебинемаш. Алай ҷун инаҳо зимедроем видеоҳои аҷоиб. Видеоҳои аҷоиб. Ина видеоҳои аҷоиб доштай. 412 subscribers. Яъне обуначӣ доред. Муборактон шавад. Хоб модар теҷи Ситорамо устоз плейлистона тамошо мекунам. Шумоям агар тавонед аз они мана тамошо кунед. Якдигара дастгирӣ мекунем. Хоб иншолло апаи Ситорамо тамошо мекунем. Аммо ваъдатон наметиҳам ҳозираша. Як чанд муддат ҳозир айхима тамошо кардистам. Агар тамом кардам хабартон мекунам. Барои чӣ ҳозир ваъдатон накунам хуб намешавад. Худтон медонед ки ман 4 канал дорам. Дунёи забонҳо ва дунёи русӣ, туркӣ, компютер дигар. Яъне 4 та ҳастанд. Ба ҳамон 4 канал ҳозир ҳамон эфирҳома тамошо кардистам. тиёршон накардам олия. Хоб иншолло бо бекор шудам хабартон мекунам апаҷон. Студентка балки ошхона бисмиллоҳ мама теҷе кай эфир мекунед? Мама блогер теҷе ма ҳар рӯз мекунам ку. Бале мама блогер теҷе қариб ки ҳар рӯз эфир мекунам ва дастгирӣ мекунам. Ташаккури зиёд мама блогер теҷе. Раҳмати калон. Ошхона бисмиллоҳ раҳмат устод. Саломат бошен. Модар теҷе Ситорамо манам каналамда бинед. Манам каналамда бинед. Ин апаи Ситорамоҳа каналша мебинем. апаи Ситорамо малол нашен, хафа нашен. Барои ваъдаи нодуруғ дода наметавонам ки ваъда битавонам иҷро накунам. Айхима тамом кунам баъд хабартон мекунам иншоалло. Ине канали апаи модар теҷе Ситорамо. Апаи Ситорамо ма ябор гуфта будамтон нигаҳ кунед дар забони русӣ модар теҷе Ситорамо навиштагиай. Модар теҷе Ситорамо ҳозир дар телефони ман хибар омадестай. Модар теҷе Ситорамо. Аммо каналтона нигаҳ кунед ба ҳарфҳои англисиай. Ёки нав алиш кардагиен Сиорамо math. Ба хотири ябор гуфта будамтон гуфтен хуб дар хотир нест ки чӣ гуфтен дигар. Ба филм гуфтен ҳамин хеле ки ҳозир ҳаст ҳамин хеле. Дар ҳамин ҷа агар номтона си темонен торамо Ситорамо. Баъд агар модар ба забони англисӣ навиштанӣ бошен мазер мешавад. Мазер яъне як эр мегирад. Як эр мозер мешед ёки мазер мешед. ҳозир яглаҳза мазер о мегирад. апаи модар теҷе Ситорамо мазер яъне о мегирад. Адаиҷа
а ҳаст, маз. ира маз хонда мешавад. Агар як о монед, р монед, баъд мазар мешавад. Яъне ситораmoҳ модар. хоб мама теҷа имрӯз эфир кардидми? мама блогер теҷа устод ҳоли дар инстаграм реклама кардан мемонам, лекин ман компютер надорам, чӣ хел реклама кунам устод? ба рости инстаграма намедонам, яъне маълумот надорам дар бораи реклама инстаграм. яъне як чизи нодуруст, маълумоти нодуруст намехоҳам ки расонатон. переслен стеҷи ошхона. хоҳарам, шумо дар куҷо зиндагӣ мекунед? ҳо эфир кардам ошхона. модар теҷа сирмо аз они куҷо шид? болараф чи? аз они худатона намешавад. чӣ хел? яъне бо меган, яъне ба компютер масалан ай телефон ба компютер меган мешавам ку. яъне оз ман 4 канал дорам, масалан метавонам ба о каналом и канал намешавад тамошо кунем. як бор кадом касеро буд пурсидам, гуфтан мешава. ҳамин блогерои ака бигем вазифаҳошон баланд, яъне пурсидам, гуфтан мешава. яъне камтар вазифа баланд ба маъное ки яъне маълумоти бештар доранд аз мо дида. переселенси фаҳмо хоҳарам, фикр кардам дар ватанет. хоб модар теҷа ситоромо фаҳмо дастархон зебо, мо ҳамаи ҷоям. киҷо шуд? модар теҷа ситорамо чӣ бада иҷа ихел бошад, ма накардам охир. ҳамвақте ки эмайл мешкоен апай ситорамо, шояд ки ба ду забон шкоидагиен, яъне ба забони русӣ, ба забони англисӣ. вақте ки кадом канале ки ба забони англисӣ аст, англисӣ нишон медиҳад. масалан канали ман ба забони англисӣ аст. ҳозир як лаҳза, яъне нигоҳ кунед ини парара, масалан home, training, subscriptions, library, history, яъне ин тарафи дасти рост агар дир боша ба забони англисӣ. ва дар ин ҷо нигоҳ кунед subscribers, яъне ба забони русӣ бошад подписчиков шояд бинависаш, дар ин ҷо англисӣ хади subscribers менависа. ва яъне customized channel, YouTube studio, дар ин ҷо забони русида творческое студио ба фирма менависаш. яъне кадом каналое ки мисол ба забони англисӣ кушодагианд, шумора ҳамон хел нишон метиҳанд. яъне куҷо шуд? биромадем ба фирмаи чизи шумо, канали шумо. ба ҳамон хотир чӣ хеле ки нишон додем, ҳамон хел нишонш метиҳад. модар теҷа ситорамо раҳмат, ман намедонистам, да ман дигар хел нишон метиҳад. ба телефон мешава реклама када? не, барои монданаш намегум, барои видеош. рости нафаҳмидам ки апай мама блогер теҷа телефон мара задодш чиста. як лаҳза ки оз мебура. дӯстон дигар коммент нанависен, эфира қатъ карданӣ ҳастам. фаҳмо раҳмат. апай ситорамо баъди 2 рӯз оқиб нишон метиҳад соатҳора. мешавад апаҷон ситорамо? апай шавло гуфт ба дигар аккаунти мешавад тамошо кунед. хайр, нағз монед. ташаккури зиёд муҳоҷирбача аки фархорӣ. модар теҷа ситорамо пенза гуфтанд ки намешавад, барои ҳамин гуфтам. фаҳмо студентка куҷо меред то охирша истед? модар теҷа ситорамо ошхона чӣ гуфтед? апай нозанин, мо ҳам мехостем эфира қатъ кунем, ба ҳамон хотир